салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса tg. Бошгоҳи каталонӣ баъди омодагиҳои пеш аз мавсим дар амрико ҳамакнун ба барселона баргашт. Дар ин муддат ҳодисоти зиёде ба вуқӯъ омада буд ва Лапорта баъди бозгашташ рӯи мизи худ ҳуҷҷатҳои зиёдеро бояд ба тартиб медаровард. Он ҷо тарки даста кардани Усмон Дембеле, гуфтушунид бо дастаҳои арабӣ барои фурӯши Кесе ва ҳамчунин ҳалли мушкилот барои фаъолсозии фишанги нави иқтисодӣ буданд. Имрӯз мо мавзӯъҳои муҳимро атрофи дастаи Барселона ҳарф хоҳем зад ва пеш аз он бошад обуна шуда лайкзери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тӯли чанд муддат Барселона омода буд ки пешниҳодҳоро оиди нимҳимоятгар Франк Кесе қабул кунад. Ростӣ диққати дастаҳои итолиёвӣ ва ҳамчунин англисӣ ба Кесе буданд, аммо ҷавоби ниҳоиро бояд худи футболбоз мебаровард ки дар куҷо бозӣ кардан мехоҳад. Барселона Кесеро соли гузашта ройгон ба даст оварда буд ва барои фурӯшаш бошад атрофи 15 миллион евро талаб мекард. ҳамакнун Фабрицио Романо тасдиқ мекунад ки Барселона бо Ал-Аҳлӣ барои ин трансфер ба мувофиқа расидаанд ва Кесе аллакай шартномаи пешакӣ бо дастаи Арабистони Саудӣ ба имзо расонидааст. Кесе муоинаи тиббиро барои гузариш ба дастаи Ал-Аҳлӣ дар Париж мегузарад. Маблағи гузариш 15 миллион евро арзёбӣ мешавад. Тахмин меравад ки гузариш тӯли чанд соати оянда аз ҷониби дастаҳо расман эълон мешавад. Нимҳимоятгари 26 сола Франк Кесе бо дастаи арабӣ то соли 2026 шартномаи ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. То ин муддат Кесе тавонист ки бо Барселона соҳиби суперҷоми Испания шавад ва ҳамчунин қаҳрамони Ла Лига гардад. Албатта нархи фурӯш хело кам аст ва ин чиз бесабаб нест. Дигар дастаҳо медонанд ки ҳолати иқтисодии Барса хуб нест ва онҳо розӣ мешаванд ки бо дилхоҳ маблағ аз футболбозонашон ҷудо шаванд. манбаъҳои хабарӣ менависанд ки Барселона барои амалисозии трансфери Бернардо Силва корҳоро шурӯъ кардааст. Президенти бошгоҳ Жоан Лапорта формулаи иқтисодиеро меҷӯяд ки Силваро ба Барселона орад ва дар ин раванд мушкилие бо Манчестер Сити сар назанад. Нилнориҳо умедворанд ки Пеп Гвардиола ба ваъдааш меистад ва бозингарро раҳо мекунад агар ӯ худаш хоҳиши аз даста рафтанро дошта бошад. Гуфта мешавад ки Бернардо шахсан ба роҳбарияти Сити муроҷиат кардааст ва талаб кардааст ки ба Барселона вақт барои ҳалли ҳуҷҷатҳои трансферӣ диҳанд. Ин чиз хело мушкил буд, аммо рафтани Дембеле сабукӣ барои амалисозии трансферҳои нав ба Барса меорад. Албатта Бернардо ба Барса кӯмаки калон хоҳад расонд, зеро ӯ аллакай ин чизро дар Сити исбот кардааст. Ба Дембеле умедҳои калон буд, аммо ӯ чизеро нишон надоду дар охир бошад гуфти Игнат Петрович кидат карда рафт. хай кидатам разбор надорад ва бояд ки нафари мувофиқ ба даста ҷалб карда шавад. дастаи Милан ба ҳимоятгар Лангле мароғ зоҳир карда истодааст. Лангле метавонад ки дар мавсими оянда худро дар серияи А акнун бисанҷад. ба иттилои инсайдерон фурӯши ҳимоятгар ба Барселона 10 миллион евро фоида хоҳад овард. дастаи итолиёвӣ дар ҷустуҷӯи бозингари ботаҷриба дар хатти нимҳимояи худ аст ва акнун ҳадафи миланиҳо ба даста ҷалб кардани Лангле шудааст. мавсими 2022-2023 Лангле дар иҷора дар дастаи Тоттенхем қарор дошт ва тавонист ки ду партофти головаро дар 26 бозии анҷом дода ба қайд гирад. ростӣ хави аз рафтани Лангле шояд бештар хурсанд шавад, чунки аллакай трансфери лозима дар хатти ҳимояи дастаи Барселона амалӣ шуд ва будани Лангле ба ҷуз харҷи беҳуда дигар фоидае ба даста нахоҳад овард. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири мо бошед ва аз тозатарин хабарҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед.